салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. бародарони ҳамсояи мо ба қавли аҳволашон дар тарафҳои варзиши шоҳмот хуб аст. як шоҳмотбози 17-солаи Узбекистон дар чемпионати ҷаҳон зуртарин шоҳмотбози дунёро шикаст дода чемпион шуд. гап сари шоҳмотбози ҷавони узбек Нодирбек Абдусатторов меравад. дар Варшава чемпионати ҷаҳон оид ба зудбозӣ ё худ навъи рапиди шоҳмот баргузор гардид ки барои чемпионӣ олитарин шоҳмотбози ҷаҳон Магнус Карлсен бо Нодирбек Абдусатторов рақобат намуд. шоҳмотбози узбек дар даври 11-ум бо шоҳмотбози машҳури рус Ян Непомняши рақобат намуда буд ки дар тайбреки охирин Абдусаттор бар Ян ғолиб баромад. Магнус Карлсен ки рақиби охирини Нодирбек буд дар ҷаҳони шоҳмот бонгу номи баланде дорад. ӯ 16 маротиба дар 3 дараҷаи шоҳмот чемпионии ҷаҳонро ба даст овардааст ки бо ин рекорд сабт намудааст. беҳтарин шоҳмотбози дунё дар чемпионати ҷаҳони инавбатина назди шоҳмотбози ҷавони узбек оҷиз монд ки барои Нодирбек ҳамагӣ 15 дақиқаву 15 сонияи иловагӣ лозим омад то чандкаратина чемпиони ҷаҳонро пеши чашми ҳазорҳо мухлис мағлуб намояд. шоҳмотбози машҳури норвегӣ ҳатто бо муҳраҳои рангаш сафед ки ҳеҷ гоҳ бо онҳо шикаст нахӯрда буду ранги дӯстдоштааш ҳам ба ҳисоб мерафт, дар рақобат бо Нодирбек як шоҳмотбози наврӯиди ҳаваскорро мемонд. хулас аз Узбекистон ҳам чемпиони ҷаҳон пайдо шуд. аз мо кай мешавад охир? мурдем аз интизорӣ. рақобати дохили даставии Мбаппе ва Месси дар ПСЖ хотима ёфт ва онро Килиан Мбаппе нуқта гузошт. чанд вақт шуд дар шабакаҳои маҷозӣ миёни мухлисон оғӯзаҳои зиёде дар мавриди мубориза барои лидер будан дар даста миёни Мбаппе ва Месси муҳокима карда мешавад. мегӯянд ин ду бозингар барои бозигари рақами яки даста будан бо ҳам дар бозиҳо муборизаи алоҳида мебаранд. дар ҳамин мавзӯъ дирӯз бо Мбаппе журналистон суҳбат карданд ва ӯ иқрор ҳам шуд ки дар чунин мубориза ӯ тайёр аст ки ба Месси кӯмак намояд. ӯ гуфтааст ки тасаввур карда наметавонистам ки рӯзе мо бо ҳам дар як даста бозӣ мекунем. ин ифтихор аст барои ман. мо хурсанд шудем ки ӯ ба Париж омад. ҳангоми бозӣ бо чунин футболбоз ҳамаамон қарздор ҳастем ки аз худ гузар намоем. аммо бо Месси бозӣ намудан хеле осон будааст, чун бо ӯ бозӣ кардан дар навбати аввал лаззат мебахшад. ман фақат мехоҳам ғалаба намоем ва баҳри пирӯзӣ ман омодаам ки аз баҳри манфиатҳои инфиродӣ гузар намоям, иброз намудааст Килиан Мбаппе. воқеан дар ин даста мушкил аст бозигари рақами якро муайян намудан. Мбаппе дар навбати худ беҳтарин бозиҳоро нишон медиҳад. Месси ку инро кайҳо исбот намуда буд. аслан дастаи ПСЖ 3 бозигари фавқулода дорад ки якеаш Мбаппе, дигараш Месси ва сеюмин сояи Месси аст. одамон баҳри амали орзуҳо аз идомаи карьера даст кашиданианд. агар дастаи Реал Мадрид баъди анҷоми мавсим бо ҳимоятгари бразилӣ Марсело шартномаи ҳамкориро тамдид накунад, футболбоз қарор додааст ки карьераи футболиашро новбаста аз таваҷҷӯҳи дигар дастаҳо хотима мебахшад. футболбози 33 сола ҳанӯз аз соли 2007 ба ин даста омад ва то кунун бо пираҳани ҳеҷ дастаи дигар ба майдони футболи бошгоҳӣ набаромадааст. чанд вақт сару садоҳо пайдо шуд ки дастаи шоҳона баъди анҷоми мавсим дигар ба ӯ шартнома намебандад ва ин буд ки аз дастаҳои чемпионати Бразилия аллакай чанд даста ба ӯ шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод намуданд. ба иттилои Марсело аллакай ҳамкорӣ бо дастаҳои Бразилияро рад кардааст ва ҳатто ба бошгоҳҳои дигари аврупоӣ хостори ҳамкорӣ карданро надорад. сабаби аз карьера даст кашиданҳои Марсело сараввал амалӣ намудани орзуи ягона ки доим мегуфт ман ҳамчун бозигари Реал ба футбол хайрухуш мекунам. дуюм сабаб ин аст ки ӯ таи 15 сол мешавад дар Мадрид аст ва фарзандонаш низ дар ҳамин шаҳр таваллуд шуданд ва Марсело намехоҳад ки онҳоро аз ин шаҳр ба ҷои дигар барад. хулас тақдири Марсело ҳамакнун аз дастаи Реал вобастагӣ дорад. ҳатто тибқи хабарҳои инсайдерон Марсело барои боқӣ мондан дар ин даста ба кам шудани маошаш ва дар ҳайати захиравӣ нишастанаш розигӣ додааст. ана инро дӯстон садоқат ва муҳаббати воқеӣ доштан ба даста мегӯянд. он бозингароне ки аз ин даста ба он даста ва аз он ҷо ба дастаҳои дигар мераванд мисли мошине ҳастанд ки ба қавле чанд даста шуданд. вақте як чизи нав мебарояд
ҳама нисбати ӯ як назар надоранд. масалан вақте аввалин бор видеодовар ё худ системаи доварии нав бо номи VAR-ро бароварданд, баъзеҳо розӣ буданд, баъзеҳои дигар мегуфтанд ки ин идея футболро мекушад. вале баъдан ҳама одат карданд ва имрӯзҳо шоҳидам мешавем ки чӣ хел баъзе фурсатҳо тавассути VAR бо адолатона ҳал мешаванд. рӯзе ки маросими ҷоизасупории Globe Soccer Awards баргузор шуд, унҷо бо Роберт Левандовски мусоҳибаам баргузор карда шуд ва аз ӯ дар мавриди VAR пурсиданд ва Левандовски ба ин суол як нав дарди дил. ӯ гуфтааст ки ман ду бозиҳои даври якчорниҳоӣ ва нимниҳоиро бо шарофати иштибоҳҳои бузурги доварон аз даст додам. ман кафолат медодам ки агар он замонҳо VAR мешуд, мо ҳатман ба финал мебаромадем. VAR чизи хуб аст агар ба шарти онро одилона истифода баранд, иброз намудааст Роберт Левандовски. ин ҳамон якчорфинали соли 2017-ро дар назар дорад ки Роналдо аз офсайд гол зада буд. он вақт мегуфтанд ки Роналдо то ҳадде дар офсайд буд ки ҳатто миёни ӯву бозингарони Бавария ҷой барои сохтани манораи Эйфел басандагӣ мекард. ё умуман чаро вақте гап сари иштибоҳи доварону VAR меравад, ҳама дар бораи 3 маротиба пайҳам чемпион шудани Реал Мадрид дар Лигаи Чемпионҳо ҳарф мезананд? собиқ ҳимоятгари дастаи Манчестер Юнайтед Гарри Невил боз аз рафторҳои охири ситораи даста Криштиану Роналду розӣ нест. замони бозии охиринашон бо дастаи Ньюкасл Юнайтед Криштиану Роналду бо чеҳраи норозиёна чунон майдонро зуд тарк намуд ки ҳатто ҷонибу мухлисон як назар ҳам нанамуд. аз ин рӯ ӯро баъзан ба худхоҳӣ муттаҳам мекунанд ва мегӯянд ки ӯ барои манфиатҳои шахсии худаш бештар кӯшиш мекунад ва ба орзуву ормонҳои мухлисонаш туф кардааст. Гарри Невил аз чунин ранг гирифтани кор шикоят намуда гуфтааст ки чунин ҳол маро муддати 2 моҳ мешавад асабӣ мекунад. нодуруст аст вақте бозингарони серҷоиза ба футболбозони ҷавони даста чунин ибрат медиҳанд. баъди бозӣ гурехтан лозим нест. Бруно Фернандеш як умр норозӣ аст. ду ҳимоятгари марказӣ он қадар фаъол нестанд. Магуайр бошад мавсими бадеро дар карьераи худ паси сар мекунад. аз ин рӯ Роналду дар ҳамин вазъият ба ҳамдастаҳояш лозим аст. Роналду ба ман писанд аст, вале ман тарафдори чунин рафторҳояш дар нисбати мухлисон нестам. ман ба ин иҷозат намедодам, гуфтааст Гарри Невил. офарини ҳамин бозингарон ки бо ин қадар фишор аз ҷониби ҳар нафар боз бо сари баланд даромада дар майдон бозӣ мекунанд. хайр шояд аз натиҷаи бозӣ розӣ набуд. на як паси ҳалол шуд, на пеналти. андак димоғаш сӯхтааст да. дастаи Ливерпул гумонам ин сол дар Премер-лигаи Англия чемпион намешавад. инро ман ба он маъное намегӯям ки Ливерпул суст аст. не, инро барои он мегӯям ки Манчестер Сити сахт не, балки аз ҳад сахт аст. он дастае ки Сити бо ҳисоби бузурги 6-3 шикаст дод, Ливерпули ба қавле воҳимаро бо ҳисоби 1-0 мағлуб намуд. гап сари бозии дастаҳои Лестер ва Ливерпул меравад ки дишаб Ливерпул ҳатто бо як голи Лестер ҷавоб дода натавонист. ин бохти Ливерпул шароит фароҳам овард ки ин даста дар пойгаи чемпионӣ аз Сити ба ҳадди 6 хол ақиб монданд ва бо чунин сурат идома ёфтани бозии бачаҳои Гвардиола умед ҳам нест ки онҳо дар кадом бозии пешомада мағлуб мешаванд. Юрген Клоп низ аз натиҷаи охири даста розӣ нест. ӯ чунин қайд кардааст ки шояд мо бозиро такрор тамошо кунему бигӯем ки фақат бахтамон нахандид. вале рости гапро гӯям бозии дастаи навбат ба ман писанд наомад. мо ким чӣ хел нофаҳмо бозӣ кардем. баъзан бачаҳо кореро анҷом медиҳанд ки маро маҷбур месозанд воҳ бигӯям. имрӯз ман воҳ гуфтам, вале ба маънои дигар воҳ гуфтам. мо тамоман ба худ монанд набудем ва моро мебояд ин камбудиҳои худро дарҳол бартараф созем, гуфтааст Юрген Клоп. камбудии асосӣ гол назадан буд. ин маънои онро дорад ки голзанҳои даста гол зада натавонистанд. кане акнун Салоҳу Диого Жотаву Садио Манеро бартараф кунад, мо бинем. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.